ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видеои мо аз бозори Корвон ва аз анами хел новинкаҳо. беҳад хушрӯ рангакушон, размерошон ҳар хеле дӯстони азиз 52-54 ам хеле доран. ана ин намудош бошад, қисми дуюмуш бошад то 56 размер ҳаст, яъне дуюм будагиёш. турецкий стил, материалошон ламираж. бинед чӣ хел хушрӯ. нархҳои иное ки шумо мебинед 180 сомонӣ ҳамашон. ози утюкоча намуд дора ва ёшам ҳамаша як ба як нишон метам. ана ин намудо дидед бамбуко, ино бо новинкашан. аз ино ма шумо да 130-140 сомонашам нишон дода будам. а ине ки мебинед 180 сомонаш ай то размери 58 дора. ана и тараф бошад, анами кадомеш ки пешош утюкай, дидед анамин фасон утюк меган, секинҷа какеткаш утюкай. ино ҳамашон 180 сомонӣ нархи дона. касе ки опт мегира бо арзон мешава. ана бо ҳаст аз анаи намуд хушрӯво 150 сомонӣ. ино то размери 56 ҳастай, 56-58 дарҷа ҳастай. ами се ранг дора, се ранги хушрӯ мебинед. поёнашам хел рост духтагай парпарак надора. баъзеҳо нағз намебинанд ки лавои доманаш хеле парпар боша. ана баъд ҳаст нами гафриё, аз ино бошад пресирвниё, аз ино бошад хучо материалошон ламиражай то размери 52 доранд. ҳаст вай гафриёе ки ҳозир нишон додум, ӯо нархошон 130-140 буд. ана ин намудо бошад 180 сомон, 200 сомон. марҳамат, тамошо кунед. дариҷа анам дута глиссад барге ки ҳаст байнда сиёҳ ва сирх, ҳавай 220 сомонай. дигар қисми ки мебинед на блеск дора, бардовию, гафрию, ина инош бошад ҳамашон нархошон 150 сом, 160 сомон. ана и дутаи дигар турецкий стил бошад, нархошон 180 сомон. инчунин ҳаст двойкои беҳад хушрӯ. нархҳои двойко 180-190 сомонӣ нархи донааш. касе опт мегира нависед, мо доставка дорем. ино размерашон то 54 ҳастай. мо ин видеое ки ҳозир шумо мебинед аз бозори Корвон, пешина дарвозаи ҳафтум, якум рият ба навор гирифтагӣ ҳастам. рӯ ба рӯи ҳамун дарвоза ҳангоме ки медроед, ҳозир даромадгоҳи рақами 11 навистагӣ тарафи Тиллобозор. инчунин хостам анаира нишон тим 220 сомон нархи донааш. кардиган меган, ғав сакакай бамбуки, ҳичи намешавад ду тарафай. ина остиношон 3/4. бохи дӯстони азиз, ҳар он чизе ки шумо да мақулай нависе, доставка мекунем. спорт стилои қисми болора бинед 150-160. ана ин намудо бо ҳаста, ин намудоям аҷоиб фасон. нархошон 180 сомон, 190 сомонӣ то размери